салому алейкум дӯстони азиз. Инак мо дар мошинбозори шаҳри Хуҷанд қарор дорем. аз нарху навои мошинҳо барои шумо маълумот медиҳем. дӯстон, ба канал обуна шавед ва ҳатман лайк гузоред. мо некси солаш 94. мани ҳолати балон чор электра, коробка механик, сидиплер, пробег 5800 километр. این салони қафои мошин дар ҳолати хуб. мотор 1.6 инжектор, сӯзишворӣ газ бензин, газаш прахсо 10 тикди 105-110 км мегардад. ҳолати мотор дар ҳолати хуб қарор дорад. нархи мошин 30,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 785 88 85. мошин навбати мо Toyota Camry, солаш 2008. мани ҳолати балон чор электра, сентр замок, коробка автомат, титроник. газаш евро 4. این حالتی салони қафои мошин дар ҳолати хуб. мотор 2.4, сӯзишворӣ газ бензин, газаш евро 4. расодаш 10 та газ киди 85-90 мегардад. нархи мошин 90,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 799 59 95. мошин навбати мо Toyota RAV4, солаш 2004. мани ҳолати балон чор электра, сентр замок, коробка механик, сидиплер, пробегаш 245,000 километр. мани ҳолати салон мани ҳолати салони қафои мошин дар ҳолати хуб. мотор 2.2, сӯзишворӣ бензин, расходаш 10 тикди 100 мегардад. нархаш чанд пул? нархи мошин 90,000 сомон бо савдо мешавад. ёдовар мешавем теххизмоти 1 соли нашад. телефон барои маълумот 92 639 45 45. мошин навбати мо Opel Antara, солаш 2008. мани ҳолати балон чор электра, сентр замок, коробка автомат, титроник. мошин европейка. пробег 162,000 километр. салонош чехолаш кожини. این салони қафо. салони қафошам чехолаш кожини.
Kamola koya. Aksi çoğu kamoli tek içinde olan ders başına vardı. Tam burada. Hani Çoğunluğu. мотор 32 екатек сӯзишворӣ бензин расходаш 13 та сахта мегардад. чанд пул густасид? 75 та. нархи мошин 75 000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 966 93 91 92 890 2054. мошини навбати мо хундаи санъате солаш 2010. Benzin. یعنی حالتی بالون چهار الکتره коробка автомат این салони қафои мошин дар ҳолати хуб пробегаш 80 000 километр. мотор 2 сӯзишворӣ бензин расходаш 88 километр мегардад. нархи мошин 110 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 600 38 38. мошин навбати мо хонда این حالتی بالون چهار الکتره سنتر زمو коробка автомат пробег میفهمید این حالت سالن ماشین این حالت سالن قفای ماشین هر حالت خوب یادآور میشیم 4 بده پرابیگش 201,000 کیلومتر. мотор 2.4 сӯзишворӣ бензин расходаш 10 та сахта мегардад. нархи мошин 90 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 861 55 55. мошин навбати мо BMW X6 солаш 2010. یعنی حالتی بالون چهار الکتره коробка автомат титроник мультирол ҳама наваротҳои ҳозирзамона. این салони қафои мошин мотор 35 сӯзишворӣ дизел расходаш 10 та сахта мегардад. یادآور میشیم ماشین وگانی میباشد. нархаш 200,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 819 11 11 92 707 68 68. мошин навбати мо Nissan солаш 2004. мани ҳолати балон چهار الکتره
замокҳои дар, коробкаш автомат. ва ин салони қафои мошин дар ҳолати хуб. گفتم یکم که خودتون یکم گیره مونده که پیشمرده می‌دارید. мотор 35 сӯзишворӣ газ бензин, газаш простой. нархи мошин 60 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 700 02 46.